Ҷаннат баланд аст, ҷаннат олӣ аст. Ҷаннат ана ҳамун ҷаннати олия дар рав даро мегӯяд. Ҷаннати олияро ҳам قطوفها دانیه ҳам тафсираш ҳамин аст, ки ҷаннатиҳо дар болои ҳамин катҳое, ки имрӯз мо ва шумо мебинем, кандакорӣ дар баъзе хонаи бойбачаҳо мебинем, афсӯс мехӯрем, ки чӣ қадар кати зебост. Тасаввур кунед, ки дар ҷаннат аз бриллиантҳову беҳтарини, гӯем, ҳамун материалҳои қиматтарин барои ҷаннатиҳо кат сохтаанд, кат сохтагӣ ҳаст. Беҳтарини болиштҳо барои биҳиштиҳо омода шудаанд. Аллоҳ ҳикоя мекунад, ки ҷаннатӣ мегӯяд, дар зери кашиш болиштҳо такя задааст, ки мабодое ки дилаш як себ мехоҳад, дилаш хурмо мехоҳад, ҳамун замон вай пайдо мешавад, банда аз ӯ дар ҳол истифода мебарад. Ҷаннат ҷое ҳаст, падарои азиз, ки дар онҷа дигар марг нест, ту абадӣ зинда мемонӣ. Ҷаннат ҷое ҳаст, ки дигар хӯрока дар онҷа проблем нест. Имрӯз дар хонадони мо шумо агар имрӯз гӯшт ёфт шавад, фардо ёфт намешавад. Агар имрӯз иштиҳои гӯшт дошта бошем, шояд дастнорас бошем. Лекин Аллоҳ мегӯяд, дар ҷаннат таому нозу неъмат аз пеши банда канда намешавад, ҳамеша вуҷуд дорад. Дар ҷаннат заҳмату машаққат нест, ранҷ нест. Дар ҷаннат мусибат нест, ки бачам мурд, занам мурд, отам мурд, нест инҳо. Ҷаннат ҷое ҳаст, ки ҳамеша шумо ҷавон ҳастин, пиронсолӣ дар ҷаннат нест.